устод мегуфт агар то ҷоя дард накунад садо баланд намекунӣ. бале, вақте инсонро зур ояд, баъд садояш мебарояд. ва мо мардуми тоҷик бисёр пурсабру батоқат ҳастем. ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. ассалому алайкум мегӯям. чанд шикоятҳо шуд аз падару модарҳо. ба ин хотир хостем ки то як илми кӯчаке ки дорем атрофи ӯ суҳбат кунем. як ваи лаҳҷавӣ аст, қалин мегӯям. шикоят бештар дар шаҳри хуҷанд шуд. мегӯянд пештар ба хотири духтар баровардан нафароне ки пул надоштанд аз бонк $5000 мегирифтанд. яъне ки бештар мардум чанд фоиз ба ҳисоби миёна ба маош зиндагиашон пеш мебаранд. аммо ҳозир бошад то ҳудуди $10,000 баромадааст. пайдоиши ин суханҳо аз чӣ буд? ҳоло баъдан агар фикр кунем мегӯянд ки ҷавонон наметавонанд ғайрати худро аз даст доданд. зан мегирифтанд, чизе талаб намекарданд. акун ин ҳамчун урф шудааст, ҳамчун урф ки бояд кунӣ. оҳиста оҳиста ман намедонам дигар агар пайдоишашро фикр кунем, ягон бой, ягон нафари доро ин чизро мекунад, дигаро дида инро баъд ҳамчун урф қабул мекунем. яъне ки бояд келин тамоми чизе ки дар рӯзгор ҳаст, дивану креслову мебелу ҳамин чизҳои дар хона лозим аст, ҳамаашро бояд келин кунад. дорад надорад ба мо аҳамият надорад. урф мегӯяд. ҳастанд падару модароне ки ростӣ надидем падару модаре ки чизеро дариғ дорад барои фарзандаш. ҳама мекунад, ба хотири хушбахтии духтараш ҳама мекунад. пайдоишашро мегӯем, сухан аз чӣ сар шуд? падару модаре аз бонк $10,000 мегиранд, ба хотири духтар баровардан. вақте духтар мебароранд, зиндагӣ пастиву баландиҳо дорад, пулро дода наметавонанд. аз ин сабаб гараве ки дар бонк гузошта буданд, ҳама ҳуҷраи хона бонк мегирад, мефурӯшад қисми пул. хулоси гап инҳо иҷора ҳастанд, квартиранд, ин оила. ҳамин сабаб шуд ки атрофи ин гап занем. медонед дӯстон, оилае як духтареро маъқул мекунад, бисёр духтари батанкин, баодоб. баъд хостгорӣ мераванд. соҳиби духтар мегӯяд ки ростӣ шароите надорам ки духтар барорам, зиндагиам он қадар. тарафи домод мегӯяд чизе лозим нест, ҳамин ду келину домод хушбахт шаванд бас, ҳамин ҷавонон хушбахт шаванд бас, ба мо чизе лозим нест. гӯён духтарро нон мешиканонанд ё мегӯянд ки ҳов мекунонанд. санаи тӯйро мегузоранд, ҳама чиз муайян. боз пеш аз маърака боз чанд вохӯриҳо мешавад. боз бибиҳо вақте во мехӯранд, хонаи домод мераванд. баъд мегӯяд ки бибии домод ба бибии келин ки ин як урф асту, лоақал ҳамин як шифанеру як қисми мебелашро кунед. баъд ин биби мегӯянд ки охир мо гуфта будем ки ваямо нест. дар ҳол модари домод мегӯяд 70 дараҷа суханҳо чапа мешавад, мегӯяд хай ин урф будааст, урфа бояд кардан дар кор. тарафи келин шар медорад, фақат аз ҷима мегирад, дигар чӣ кор мекунад? чун гуфтем ҳама барои хушбахтии фарзандаш, духтараш вай аст. меояд, баъд хешу табор сарҷамъ мешаванд, бо ҳазорсомонӣ ёрдам мекунанд бо ҷамъ. аммо байни онҳо дигар чӣ талаб мекунем? донед дӯстон, агар ки шумо оиладор шудед, дидед ки шароиташон на он қадар вай аст ё чиз, як чиз аст, агар тарафи духтардор кунад барои худаш кунад, боке надорад, аммо шумо талаб накунед. урфро мисол наоред. бисёр урфҳо буд ки аз байн рафт. инҳо ҳам бояд аз байн равем. ҳамин сухангӯии мо, рӯхонакии мо ба хотири оне ҳаст ки
камакак ҳам бошад зиндагии шумо хуб шавад ва ҳама ба рӯзамон ба рӯзи маош аст, ҳама ин шароитро муҳайё карда наметавонад. чизи дигар аст барои номустон. аслан ман марди асилро медонам, мегӯяд ки чизи зан лозим нест. имоми аъзам ки эҳтиром мекунем, пешвои мо мегуфт бачаам, кӯшиш кун ки аз занат чизе нагир, то ки дар зиндагӣ забонкӯтаҳ нашавӣ. як зан аз хонаи падараш як болор меорад. болор гуфтам вақте хонаро мепӯшад, болор меорад. баъди туй ба ҳар шаб хоб меравад, сар боло ба мегӯ ваҳ ваҳ болори падарам, болори падарам. ҳар шаб мегӯяд дар асабои мард ин гуна мерасад ки ҳамон сарпӯши хонаро куллан меканаду мегӯяд гир барои хонаи падарат бар. забони худтон дароз мешавад. мисоли дигар аст, тамоми чизаи чораро ҳамин хонаро куллан як модда аст, як урф аст, чи аст, бояд як хонаи холӣ домод мекунад, дига ҳамашро келин мекунад. духтар зан гирифтода аст, гӯем хато намекунем. вақте як муаммо мешавад, баъдан нафаро ҳастанд ки аз сари ҷаҳл дошта наметавонад, ба мегӯянд дар чизу чораи ман хоб рафтӣ, чӣ забон дарозӣ мекунӣ? баъд виҷдони шумо мебардорад. ё баъзан нафаро ҳастанд ки ҳолиам суду судбозӣ дорад, мегӯянд мебелу сандуқи чизҳоморо намедиҳад ва мегӯяд ки хай ман расхуд кардам ё чизи дигар. як муаммое ҳаст ки барои ҳамон кӯшиш кунед. худоро чун гуфтем, ӯ пораи ҷон, пораи ҷигарашро барои шумо медиҳад, фарзандашро медиҳад. беҳуда мӯйсаведон намегуфтанд духтар моли мардум аст. дар ҳақиқат калонаш мекунем, тарбияш мекунем, ба вояш мерасонем, бо ду дасти адаб медиҳем. чун гуфтем, агар инсона ҷояш дард накунад, садо баланд намекунад. ростӣ бисёр шикоятҳо шуд, хусусан аз хуҷанд гӯяд гуфтанд ки то ки каме ҳам бошад мардум бедор шавад. охир надоранд мардум. шароитро бинед, курпа дида почак дароз кунед, туя мекунед дамбардонбур, пас аз он дигар бечораҳо чӣ кор мекунанд? қарзу қавола бештар аз бонк мегиранд. ҷавонони азиз, хитоби ман ба сӯи шумо ҳаст. домодҳои азиз, шумо ки ҳоло ҷавон ҳастед, бояд аз худи ҳамин аввал домоди асил буданатонро нишон диҳед. яъне накунед коре ки баъд тарафи келин як умри дигар 1 соат 2 соат хурсандӣ мекунед, дигар як умри дигар ӯ бечора қарзу қавола медиҳад. боз мегӯем, домодҳо, тарафи келин ҳеҷ вақт рад намекунад. дар таги замин ҳам бошад пул меёбад, барои хушбахтии фарзанд ҳама корро мекунад. қарзу қаволие ки аз дигаро поён нашавем гуфта. аммо шумо нагузоред, ба номус шавед, ба ғайрат шавед. мард буданатон аз ана ҳамон ҷо эҳтироматон боло мешавад. дар ана ҳамон ҷо ҳис мекунад, мегӯянд ки дар ҳақиқат домод будааст. гӯ биё гӯ ки чизе лозим нест, ҳамин духтар барои мо бас аст, на қилин на чизи дигар. ман дар курпача хоб мекунам, шарт нест барои ман диванҳои королевскиву дигар. ман дар курпача хоб мекунам, аммо обрӯят баланд. обрӯро ба пул харида намешавад дӯстон, фаромӯш накунед. ва мардҳо, боз дигар такрор мекунем, чун дубора такрор мекунем, то ки дар номуси шумо бирасад. занҳои мо бисёр булҳавасанд, ҳар чӣ мехоҳанд, чун бештар шумо лоақал ин чизҳоро ба зимма гиред. гӯед, занак, ту кори худатро кун, амун кори ҳамин ҳар чӣ ки аст. кори мардҳо лафз додем, гап додем, оянда хушбахтии онҳоро фикр кунем, насозем зиндагии онҳоро ба монанди филм. сухан кунем, сухан бисёр аст, аммо нафаре ки агар бифаҳмад нуқта бас аст, нафаре нафаҳмад аввал аз мо шурӯъ мекунад, я ҳар чӣ гуфтанд мегирад, ё дигар ки чиз фунтамин мегузоред, ҳамин хона мепӯшед, фунтамин мегузоред. агар фунтаминашро мустаҳкаму олӣ гиред, дигар давомаш хуб меравад. аммо нуқсон ки аз замин сар мекунад, тарафи келини маҷақ мекунеду дигар ҷош намемонад. бештар амино ҳастанд. мегӯем на ҳама ин чизро мебардорад ва на ҳама пул дорад.
лоақал ҳамин навори мо як нафар ду нафарро ҳам агар ки ба худ ҷалб кунад мо хурсанд ҳастем. накунед зулм болаи мардум. убол аст. бовар кунед, убол аст. дили одам месӯзад. духтардор медиҳад, мекунад ҳар кора, лекин як умри дигар қарзу қавола мекунад. ҳозир маъракаҳои мо он гуна маъракаҳо нест ки як дабдабаноке мекунанд ки на сар дорад на бар. ҳамон пуле ки дар санъаткоро сарфа мекунед, ҳамон пуле ки дар чизҳои беҳуда сарфа мекунед, гиред ба дастуи моҳи асалӣ мегӯянд. медови месец. равоншон кунед, як туркиё аст, я ягон ҷо раванд дам гиранд биён. як лаззат аз хотирашон намебарояд. як соат ҳама рақсу бозӣ мекунад, дигар ҳама ба кори худаш аст, касе парвои шумо надорад. вақте ҳолати тангӣ аст, касе паҳлӯи шумо намемонад. ин чизро ҷудо кунед, барои мардум накунед, барои оила, барои ваи худатон кунед. дар тӯю маърака дӯстони мо ҷамъ мешаванд, ё ба хотири кадом ҳофиз ё ҳофиза мебиёд, ё хӯрдан мебиёд, ё тамошо мебиёд. аммо дар рӯзи тангӣ ку бин ҳаминҳо дар атрофат ҳастанд ё нестанд. пас чашм кушо, чӣ кор карда истодае? дирӯз як ҷавон мошинашро алоф сар додааст, оташ задааст. баъд мардум ҷамъ шуда хай чиза бафаҳмем ки тарафи келин мошин тӯҳфа кардааст. ҳар рӯз мегуфтааст, ягон чиз мешуд, мошини дадам, мошини падарам. бирод бечора дар асабош мерасад, баъд бензин мерезад, алоф сар метиҳад мошина. на ҳамаи баъзан ин чизҳоро мебарад. ба хотири ғурури худро, ба хотири ваи худро бардоред, забонатон дароз шавад, на ин ки равед сархам. бовар кунед, боз мегӯям, обрӯро ба пул харида намешавад. кӯшиш кунед ки соҳиби обрӯ шавед, на ин ки як бахшиш мепурсам. худро эҳтиёт кунед то суҳбатҳои оянда. худоҳофиз. зан гиред, хушбахт шавед.